нақлиёти рӯизаминӣ қисми таркибии маҷмуаи нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки барои қонегардонии талаботи иқтисодиёт ва аҳолӣ дар самти ҳамлу нақл ва хизматрасониҳои ба он алоқаманд таъин шудааст. таъмини сафари бехатар ва бароҳати мусофирон дар пойтахт тавассути нақлиёти мусофирбари истифодаи умум яке аз бахшҳои асосӣ ва пурзаҳмати фаъолияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мебошад. Давоми 3 соли охир бо шарофати иқдомҳои ҳадафнок ва бо самари раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ кор дар ин самт ҷоннок гардида, ҳаракати воситаҳои нақлиёти истифодаи умум дар пойтахт ба маротиб ба низому тартиб даромад. дар ин муддат бо мақсади беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ дар нақлиёти мусофирбари ҷамъиятии пойтахт аз навсозии истгоҳҳои нақлиётӣ ва роҳҳои мошингард бо суръат ҷараён гирифт. бунёди терминалҳои нави мусофирбарӣ ва роҳҳои болои ҳам аз ҷумлаи дигარი иқдомҳои созандагӣ дар Душанбе шаҳр мебошад. воридоти автобус ва троллейбусҳои муосир, таъсиси хатсайрҳои нави мусофирбарӣ, ба низоми ғайринақдӣ гузаштани пардохти ҳаққи роҳгиро дар нақлиёти истифодаи умум ва фаъолият оғоз кардани ширкатҳои хусусие, ки бо истифода аз нақлиёти сабукрав мусофирбарии кироявиро анҷом медиҳанд ва ибтидои корхонаи истеҳсоли автобусҳо дар пойтахт шаҳодат аз рушди назарраси соҳаи нақлиёт дар шаҳри Душанбе медиҳад. рушду равнақ бахшидан ба самти хизматрасонии нақлиёти истифодаи умум дар Душанбе соли 2020 ӯ ба фаъолияти мусофирбарӣ оғоз кардани микроавтобусҳои муосир таҳти номгузории хатсайри мардумии Мусича шурӯъ шуд. нақлиёти мусофирбари нав дар баробари микроавтобусҳои фаъолияткунанда дар хатсайри рақами 16 нуқтаи аввал маҳаллаи Чортепа ва охир маҳаллаи Чанороҳ ба интиқоли мусофирон оғоз карданд. воситаҳои нақлиёти мусофирбари Карсан, Ҷак ва Ивеко аз ҷониби ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри бо мақсади дар оянда истеҳсоли яке аз ин микроавтобусҳо дар ҳудуди шаҳри Душанбе харидорӣ, ворид ва дар муҳлати озмоишӣ ба мусофирбарӣ сафарбар карда шуд. микроавтобуси тамғаи Карсан истеҳсоли ҷумҳурии Туркия, Ҷак истеҳсоли ҷумҳурии мардуми Чин ва микроавтобуси Ивеко истеҳсоли Италия мебошад. дар ин замина таъкид менамоем, ки раванди пардохти ҳаққи роҳгиро дар 15 адад микроавтобусҳои ҷадид дар баробари маблағи нақдӣ ғайринақдӣ низ ба роҳ монда шуд, ки аввалин хатсайри микроавтобусӣ ба лоиҳаи Сити Корт пайваст шуда маҳсуб мешавад. баъд аз чанд моҳи мусофирбарӣ, масъулини лоиҳаи хатсайри мардумии Мусича саҳифаи назарсанҷии худро дар шабакаҳои иҷтимоии Фейсбук ва Инстаграм кушоданд ва аз корбарону истифодабарандагон пурсон шуданд, ки кадоме аз ин навъи микроавтобусҳо барои равоо мувофиқ аст. аксари мусофирон дар назарпурсӣ барои истеҳсол ва оянда истифодабарӣ Карсан ва Ивекоро интихоб карданд. ҳамакрун бо фароҳам омадани имконияти мусоид, истеҳсоли яке аз ин микроавтобусҳо дар ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри ба роҳ монда мешавад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо ба инобат гирифтани эҳтиёҷоти сокинон ва меҳмонони пойтахт давра ба давра хатсайрҳои нави нақлиётиро таъсис медиҳад, ки барои амалӣ шудани чунин иқдоми муҳим истеҳсоли автобусҳои замонавӣ дар ҳудуди пойтахт имкони мусоидро фароҳам овардааст. хатсайри рақами 20 8 январ ва хатсайри рақами 33 22 январи соли 2020 ба мусофирбарӣ оғоз карданд. طبق اطلاع مؤسسه دولتی کمونالی دوشنبه نقلیات خدمات رسان خطرهای نو با اینوبت جایگیرشوی بازار و مرکزهای سودا تأسیس یافت که احتیاجات شهروندان را توانست برآورده سازد. مسئولین ساحه نقلیات شهر دوشنبه در اساس نقشه چوبینی‌های سمتی فعالیت خود جهت بررسی وضع خدمترسانی در نقلیات مسافربر در کارخانه و جمعیت‌های نقلیاتی پیوسته سمینار مشورت‌های آموزشی دایر می‌کنند که این روند در سال 2020 نیز ادامه یافت. هدف برگزاری سمینار مشورت‌ها تحلیل حالت کنونی و تکان بخشیدن بر روند خدمترسانی در نقلیات استفاده عموم میباشد. رعایت آداب معاشرت رانندگان هنگام خدمترسانی، اتیکای کسبی صاحبان واسطه‌های نقلیات مسافربر، اجرایش شرط و شرایط طلبات تکنیکی، حالت تازگی و بی‌خطری واسطه‌های نقلیات و باز هم بهتر گردانیدن صفت خدمترسانی به مسافران از جمله مسائل اصلی سمینار مشورت‌های آموزشی بود.
масъалаи хизматрасонии соҳаи нақлиёти автомобилӣ як бахши муҳими хоҷагии халқ ба ҳисоб рафта, пайваста дар мадди назари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. дар 6 моҳи соли 2020 корхонаҳои коммуналии нақлиёти шаҳри Душанбе бо фаъолияти пурсамари худ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобуси 1 яке аз корхонаҳои калонтарини мусофирбарии шаҳри Душанбе ба шумор меравад. ҳамарӯза аз ин корхона аз 145 то 200 адад автобусҳои муосир дар 11 хатсайрҳои шаҳрӣ ва фармоишӣ бо инобати басти дуюми корӣ ба фаъолияти мусофирбарӣ сафарбар карда мешаванд. ҳаҷми мусофирбарӣ дар ин корхона дар 6 моҳи соли 2020 ба 5.4 миллион нафар расид. бо ин нишондод ҳаҷми мусофирбарӣ дар давраи ҳисоботӣ 120%-ро ташкил дод. роҳбарияти корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобуси 1 ба мо иттилоъ доданд, ки дар 5 моҳи соли 2020 дар баробари мавҷуд будани як нуқтаи шустани автобусҳо ва таъмиру навсозии пурраи нуқтаи таъминоти сӯзишворӣ, нуқтаи дуюми шустани автобусҳо барқарор карда шуд, ки барои беҳтар гардонидани сатҳи хизматрасонӣ ба мусофирон мусоидат менамояд. дар ин муддат ҳамчунин намои зоҳирии бинои маъмурӣ ва ошхона аз таъмири ҷорӣ бароварда шуд. барои тақвият бахшидан ба завқи китобхонии кормандон бошад, сохтмони китобхонаи корхона ба анҷом расид. дар саҳни ҳавлии корхона бошад, барои обу тоби бадан як гӯшаи варзишӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд. давоми соли 2020 бо дастгирии раиси шаҳр ва сарпарасти соҳаи нақлиёт супоридани 50 адад автобусҳои истеҳсоли ватании тамғаи Акия ба корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобуси 1 ба нақша гирифта шудааст. корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 2 аз ҷумлаи корхонаи дигари коммуналии пойтахт маҳсуб ёфта, айни замон бо беш аз 120 адад автобусҳои гуногун тамға фаъолияти мусофирбариро ба роҳ мондааст. пардохти ҳаққи роҳгиро дар хатсайрҳои автобусии корхонаи мазкур ғайринақдӣ ба роҳ монда шудааст. хатсайрҳои микроавтобусии 16 ва 81 ҳам мутааллиқ ба корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 2 мебошад. давоми 6 моҳи соли 2020 ҳаҷми мусофирбарӣ 3.1 миллион мусофирро ташкил дод, ки қонеъкунанда ба ҳисоб меравад. истифодабарӣ аз автобусҳои нав ба корхона имкон дод, ки сатҳи хизматрасонӣ ба мусофирон ба маротиб беҳтар гардад. корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 3 бо мақсади қонеъ гардонидани талаботи сокинон ва меҳмонони шаҳри Душанбе бо нақлиёти мусофирбари истифодаи умум ва баланд бардоштани маданияти хизматрасонӣ ба сокинон ва меҳмонони пойтахт бо 67 адад автобусҳои муосир дар 3 хатсайр хизматрасониро ба роҳ мондааст. ҳаҷми мусофирбарӣ дар 6 моҳи соли 2020 дар корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 3 ба 1.6 миллион нафар баробар шуд, ки 102%-ро ташкил медиҳад. коэффициенти истифодабарии нақлиёти ҷамъиятӣ дар ин давра 78%-ро ташкил дод, ки ба 121% нақша баробар мебошад. корхонаи коммуналии воҳиди давлатии троллейбус давоми 5 моҳи соли равон бо зиёда аз 70 адад нақлиёти мусофирбари барқӣ 2.6 миллион нафарро аз нуқтаи аввал ба охир интиқол дод, ки 100% нақшаро ташкил медиҳад. давоми соли 2020 марҳила ба марҳила троллейбусҳои нав вориди корхонаи коммуналии воҳиди давлатии троллейбус шуданд, ки шумораи онҳо баробар аст ба 50 адад. давоми сол воридоти боз 50 адад троллейбуси дигар ба нақша гирифта шудааст. харидорӣ ва ворид кардани троллейбусҳои нав аз ҷумҳурии Беларусия ба рушди устувори инфраструктураи соҳаи нақлиёти барқӣ дар шаҳри Душанбе мусоидат карда, имкон фароҳам меорад, ки сокинону меҳмонони пойтахт аз хизматрасонии ин нақлиёти каммасрафи ҷамъиятӣ ва аз лиҳози экологӣ тоза бештар истифода баранд.
троллейбусҳои муосири минтақаи Осиёи Марказӣ бори аввал ба шаҳри Душанбе оварда шуд. Троллейбусҳои ширкати Белкоммунаш тариқи нохил ва ҳангоми қатъ гардидани қувваи барқ то 15 километр ба воситаи батарея ҳаракат мекунанд. арзиши як адад чунин троллейбус беш аз $200,000 амрикоиро ташкил медиҳад. нақлиёти нави барқӣ айни замон дар саҳни ҳавлии корхонаи коммуналии воҳиди давлатии троллейбус ҷойгузорӣ шудааст ва бо фароҳам омадани шароиту имкони мусоид ба мусофирбарӣ оғоз мекунанд. корхонаи коммуналии воҳиди давлатии троллейбус дар давраи ҳисоботӣ ҷиҳати гузаронидани таъмири профилактикии ноқилҳои троллейбусгард се гурӯҳи корӣ таъсис дод, ки корҳо дар ин самт идома дорад. барои тақвият бахшидани самти асосии фаъолияти корхона, ки аз хизматрасонӣ босифат ва саривақтӣ ба мусофирон иборат мебошад, кормандони соҳаи нақлиёти барқӣ дар ҳамбастагӣ бо дигар сохторҳои дахлдор кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки дар асоси оиннома, қарорҳои дахлдор ва дастуру ҳидоятҳои раиси шаҳри Душанбе фаъолиятро дар бозори хизматрасонии нақлиётӣ боз ҳам ҷоннок мегардонанд. дар амал татбиқ намудани лоиҳаи низоми пардохти электронии роҳгиро ва назорати он дар нақлиёти мусофирбари автомобилии истифодаи умуми шаҳри Душанбе давоми 3 соли охир яке аз бахшҳои муҳими фаъолияти мусофирбарии пойтахт ба шумор меравад. дар соли 2020 зиёда аз 465,000 адад кортҳои пластикии нақлиётӣ дастраси сокинон ва меҳмонони пойтахт гардида, ҷиҳати пардохти ҳаққи роҳгиро дар автобус ва троллейбусҳо истифода шуда истоданд. илова бар ин, бо дар назар дошти муқаррароти қонунгузории амалкунанда ва санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба тасвиб расида, имтиёзу сабукиҳо ба сокинони пойтахт ва қишри ҷомеаи дар шаҳри Душанбе истиқоматкунанда дода шудааст, ки ҳиссаи онҳо низ дар низоми электронӣ назаррас мебошад. яъне имтиёзҳои тибқи санадҳо пешбинӣ гардида, барои шахсони аз 75 сола боло ройгон, наврасон 50%, донишҷӯён 30% ва мусофироне, ки зиёда аз 50 сафар харидорӣ менамоянд 15%-ро дар бар мегирад. дар ин давра ҳаҷми мусофирбарӣ аз ҳисоби тарофаҳои хушомадед 30%, тахфифи 22%, донишҷӯ 13%, наврас 3% ва ройгон 14%-ро ташкил дод. дар ҳудуди шаҳри Душанбе дар маҷмӯъ 460 адад терминалҳои экспреспей насб гардидааст, ки аз ин 153 адад терминал барои харидорӣ ва пур кардани ҳисоби корти нақлиётӣ, 112 адад барои пур кардани ҳисоби корти нақлиётӣ ва боқимонда терминалҳо барои ғайринақдӣ пардохт намудан барои зиёда аз 150 хизматрасонӣ пешбинӣ гардидааст. хуш омадед, корти донишҷӯ. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри аввали соли 2020 дар асоси фармоиши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аввалин бор истеҳсоли автобус бо дарозии 8 метрро ба таври силсилавӣ оғоз намуд.
قابل ذکر است که شرکت مشترک اکیا اویستو طبق فرمایش مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه در سال 2019 100 عدد اتوبوس 12 متری تمغه اکیا را استحصال نموده و کارخانه‌های نقلیاتی پایتخت انتقال داد که امروز در خط‌سیرها با مسافربری سفربر گردیدند. یکی از خصوصیت‌های رقابت‌ناکی اتوبوس‌های استحصال شونده در آن است که همه مدل‌های اتوبوس تمغه اکیا با استفاده از تکنولوژی‌های معاصر استحصال کرده می‌شوند که این با کم نمودن وزن عمومی آورده رسانیده از این جهت صرفه‌کنی خراجات سوزشواری و حفظ محیط زیست اینچنین مهلت استفاده اتوبوس‌ها زیاد می‌گردد. حجم سرمایه‌گذاری برای بنیاد و برای ماندن خط استحصال واسطه‌های نقلیات جمعیتی مسافربر و اینچنین مرکز خدمت‌رسانی تکنیکی 100 میلیون سومانی را در بر می‌گیرد. در این زمینه یادرس می‌کنیم که بنیاد کارخانه استحصال واسطه‌های نقلیات مسافربر جمعیتی با نظرداشت تامین فعالیت با تکنیک و تکنولوژی‌های معاصر جهانی راه‌اندازی شد. تطبیق با ثمر لایحه امکان می‌دهد که برای رسیدن به هدف استراتژی معین نموده حکومت جمهوری تاجیکستان در استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 جهت به کشور اندستریالی اگراری تبدیل دادن جمهوری تاجیکستان جمعیت دارای مسئولیتش محدودی اکیا اویستو اتوماتیو اینداستری تصمیم گرفته است که تا جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان نوسازی پارک نقلیاتی جمعیتی پایتخت با اتوبوس و ترولبوس‌های نوی زمانوی و تامینات پوره آن چاره‌های عملی اندیشیده همکاری را با ساختارهای دولتی بین‌المللی و بخش خصوصی سودمند نماید. مجموعه نقلیاتی شهر دوشنبه از مؤسسه دولتی کمونالی دوشنبه نقلیات خدمات رسان 4 کارخانه کمونالی 14 شرکت خصوصی میکرواتوبوسی و 10 شرکت خدمت‌رسانی تاکسی عبارت بوده. خدمت‌رسانی توسط نقلیات استفاده عموم در 77 خط‌سیر مسافربری از جمله 23 خط‌سیر اتوبوسی 8 خط‌سیر ترولبوسی 46 خط‌سیر میکرواتوبوسی هم‌روزه تاریخ 3550 واسطه نقلیات از جمله 300 اتوبوس 55 ترولبوس 1400 عدد میکرواتوبوس و 1800 نقلیات کیرویی یعنی تاکسی ها به راه مانده شده است.